Холов Сафарали, зодаи ноҳияи Восӣ мебошам, ки директори мактаби варзиши рақами 1 ноҳияи Восӣ мебошам. Ҳамин фарзанди ман дар шаҳри Шри-Ланкаи Ҳиндустон рафта ҷои якумро гирифт, медали тило кард, ки якум бор буд рафт. Ман миннатдории худро аз ҷаноби муҳтарам ҷаноби Олӣ пешвои миллат Ҳимоят Раҳмон ва адмири шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ ва раиси Федератсияи бокси Ҷумҳурии Тоҷикистон Акаи Комил, ки моро ҳамин фарзанди моро ҳамиҷа равон карданд. ҳамин фарзанди мо ҷои якума гирифт, медали тило карди парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонам барам вардошта ба сари баланд омад. мо ҳамин кӯшиш мекунем, меҳнат мекунем, ки ҳамин фарзандои мо дар оянда парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Олимпиада дар 2028 баланд вардоранд, сари мо тоҷикоро баланд кунанд. Фарзандони ман аз намуди аввал аз намуди муайтай мо машқ мекардем. Фарзандони ман Холов Паншер 2 карат чемпиони ҷаҳон ба муайтай намуди муайтай буд. Саидов Шамшер 5 карат чемпиони ҷаҳон ва 3 карат чемпиони Осиё аз намуди муайтай буд. Ва Холов Алишери Худо 2 карат чемпиони ҷаҳон будем. Бо Холов Хоҷаминҷон 2 карат чемпиони ҷаҳон аз намуди муайтай каяк ва духтари ман аз намуди муайтай 2 карат чемпиони ҷаҳон буд. Дар ҳамин мусобиқаи боксам нав ба бокс гузашта буд. ҳамин Ӯзбекистон дар ҷои намоёна гирифт, ҷои сеюмро гирифт. аҳволи писарои ман рафта истоданд, ба намуди бокс мо гузаштагем. Фарзанди ман Шамшер Саидов мебошад, ки чемпиони Кубоки ҷаҳон дар шаҳри Русия шида буд. Фарзанди ина дуюмум Алишери Худо чемпиони Осиё шид дар шаҳри Шри-Ланка ва писарони дигам писарам Хоҷаминҷон дар байналмилалӣ дар Қазоқистон ҷои дуюмро гирифта буд. Аслан авлоди шумо ҳамаш варзишгарам фарзандои ман. Ман Холов Алишер Худо Сафаралиев мебошам, ки дар мусобиқаи Осиё ҷои аввалро гирифтам. Сапаин ки ман якумаш Вьетнам мебошад, дуюмаш Қирғиз мебошад ва Қирғизаш 2 карат чемпиони Осиё, 1 карат чемпиони ҷаҳон аст. Ман онро дар финал мағлуб кардам, сазовори медали тило гаштам ва аз ин мусобиқаи Осиё оид ба чӣ? оид ба бокс. Чанд нафар иштирок карданд? 21 нафар. 3 та медали тило гардааст, 5 та медали нақра, 8 та медали биринҷӣ. шумо дар чанд мусобиқа иштирок кардем ва чӣ хел шид ки шумо ҷа галфидем дар ин мусобиқа? шумо ягон збор гузаштем, чӣ гузаштем? аввал республикада ҷои аввалра гирифтам, баъд Азия шид ҳамҷо якум бор рафтам, сазовори медали тило гаштам. карат чемпиони ҷаҳон по муайтаем 93 сол шида бокс гузаштам, якум бор Азия рафтам, сазовори медали тило гаштам. саломат бошед.